дастаҳои Регартадаз ва Истарафшан дар доираи бозии охирини чемпионати Тоҷикистон барои боқӣ мондан дар Лигаи олӣ байни ҳам мубориза бурданд. Ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир шуда бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи дастаи Регартадаз ба анҷом расид. Ҳисобро дар дақиқаи 42 Анвар Муродов боз намуд. 3 дақиқа монда то анҷоми вақти асосӣ Ҷасур Қурбонов голи дуюми тимашро воридӣ дарвозаи Истарафшан намуд. ҳамин тариқ Регартадаз мавқеи худро дар Лигаи олӣ нигоҳ дошт. Истарафшан бошад мавсими оянда ҳунарнамоиро дар Лигаи якум идома медиҳад. ҳамзамон дар доираи бозиҳои даври охирин дар гурӯҳи Б дастаи Равшани Зафаробод дар майдони худ аз Файзканди ноҳияи Восе бо ҳисоби 1-4 шикаст хӯрд ва ҳамин тариқ Равшани Зафаробод низ аз ҳаққи ҳунарнамоӣ дар Лигаи олӣ маҳрум шуд. Бошгоҳи Регартадаз ва Истарафшан 25 имтиёзӣ доранд, вале бинобар натиҷаи бозиҳои байни ҳамдигарӣ Регар имконияти дар Лигаи олӣ боқӣ монданро пайдо кард.